салом дӯстон, акнун ин чизи расмӣ аст. Месси расман ба ПСЖ гузашт. Ҳамин дирӯз буд ки расонаҳо дар бораи шартномаи нави пешниҳодкардаи Барселона ба Месси мегуфтанд ва ҳама фикр карданд ки Лапорта 150 қадам пеши худро фикр карда ин спектаклро баргузор карда бошад. Аммо то бегоҳ маълум шуд ки ягон хел шартномаи дигар мавҷуд нест ва Лионел Месси ба Пари Сен-Жермен мегузарад. Бо ҳамин умеди охирини мухлисони Барселона дар бораи нигоҳдошти ӯ дар Барса мисли барфи аввали баҳор зуд об шуд. Бар изофа расонаҳо ҳамчунин дар бораи ҷузъиёти шартномаи Месси бо ПСЖ мегӯянд. Бар тибқи ин хабарҳо Лео дар як сол 35 миллион евро ба даст меорад. Агар дар ин маблағ бонусҳои мавҷударо замъ кунем, пас он 50 миллионро ташкил мекунад. Шайхҳои араб ҳамчунин падар ва агенти ӯ Хорхе Мессиро ҳиматбаландона 15 миллиони дигар доданд. Баъди як соати дигар Месси аллакай худро дар Париж гирифт ва дар фурудгоҳ ҷониби мухлисони сершумори даста ки ба дидорбинии ӯ омада буданд даст меафшонд. ӯ дар тан пироҳани сафед дошт ки дар он ин Париж навишта шудааст. Баъди ин парижиҳо аз трансфери ӯ хабари расмӣ нашр карданд. Неймар дӯсти пешини Месси ҳатто қабл аз ин дар инстаграми худ навишт ки дуэти овозадор боз якҷоя шуд. Месси дар ин миён аз ташхиси тиббӣ гузашт. ӯ ҳатто қабл аз ин тавонист ки дар бораи гузариши худ низ бигӯяд. ӯ гуфт ки ман хеле хушбахтам ки карьераи нави худро оғоз мекунам. ПСЖ дастаест ки ба мақсадҳои футболии ман мувофиқ аст. Ман медонам ки инҷо чӣ гуна коллектив ва ситоди мураббиён хуб ҷамъ шудааст. Ман пурра барои кӯмаки даста омода мебошам. Бесаброна баромадан ба майдони Парк де Пренсро интизорам. Акнун расман як бори дигар мегӯям ки Месси дигар бозингари Барселона нест. Ин хабар тасдиқ шудааст. Хабаре ки 2 ҳафта қабл касе бовараш намеомад. замони баргузории конфронси матбуотии охирини худ дар Барселона оддитарин мухлис оби дида кард. Аммо аз як ҷониби дигар рафтани ӯ садҳо хабарро дар расонаҳо ба дунбол хоҳад овард ки барои мо як баҳонаи бори дигар гуфтан аз ӯ мебошад. ба қарибӣ бозии аввалини ӯ дар ҳаёти ПСЖ баргузор мегардад, аммо то ин аввалин конфронси матбуотӣ ӯ ҳамчун бозингари ПСЖ баргузор мешавад ва мо албатта онро ба шумо пешкаш мекунем. Албатта интригаи асосии имрӯзи интихоби рақами Месси буд. Айни ҳол таҳти рақами 10 Неймар боз мекунад ва Месси ин рақамро аз ӯ нагирифт ва миёни рақами 19 ва 30 интихоб карда ахиран 30ро интихоб намуд. Месси барои аввалин маротиб таҳти ҳамин рақам дар Барса бозӣ карда буд. аҷоибот ин аст ки Месси ананаи деринро дар ПСЖ ҳам нашикаста рақами 30ро интихоб намуд. андешаи шумо дар бораи интихоби ӯ чӣ гуна аст? ҳатман нависед. Месси метавонист ба ҳаёти Атлетико гузариш кунад. дар ҳар сурат ӯ ин тобистон дигар наметавонист ки аз рӯи қоидаҳои мавҷуда дар ҳаёти Барса бозӣ кунад ва барои ин бояд камновро тарк мегуфт. агар гузариши ӯро ба ҳаёти ПСЖ фаҳмида мумкин бошад, пас гузариши ӯро ба ҳаёти рақиби асосӣ касе фаҳмида наметавонист. албатта ин гуна як вариант имкон дошт. Месси метавонист ба Атлетико гузарад, аммо қабл аз ин ҳам ӯ бо аҳли оилаи худ машварат кард ва ахиран ПСЖро интихоб намуд. менависад рӯзноманигор Игнасио Мигелес. зиёда аз ин сармураббии Атлетико Диего Симеоне мунтазам бо ӯ дар алоқа буд ва ӯро розӣ мекунад ки ба Атлетико биёяд. шумо тасаввур мекунед ки агар Месси ҳам ба ҳаёти Атлетико мегузашт? ин дар ҳолест ки як сол пеш яке аз лидерони дигари Барса Луис Суарес ба Атлетико гузашт ва ин албатта хеле таҳқири калом мебуд барои Барса албатта. аммо фикр намекунам ки Атлетико барои трансфери бозингари аргентинӣ маблағи лозимаро доштанд. агар дошта бошанд ҳам ҳамагӣ барои як пои ӯ мерасиду бас. умуман бисёр мушкил аст тасаввур кардан ки Месси ба Атлетико мегузашт. албатта барои ин баҳонаҳо зиёд буданд. барои мисол якҷоя бозӣ кардан бо дӯсти худ Суарес ё ин ки тамрин кардан таҳти роҳбарии ҳамватани худ Диего Симеоне. аммо Месси дар умраш ғайр аз Барселона дар ягон дастаи испанӣ бозӣ намекунад, хоҳ Атлетико бошаду хоҳ Осасуна. ба ҳар сурат ин гузариш баргузор нашуд, аммо он як маводи хуб барои навиштану шунидан аст ки мо онро пешкаши шумо кардем. барои имрӯз кифоя. мо интизори баргузори конфронси матбуотии Месси дар Париж ҳастем ва шумо ҳам гӯш ба қимор бошед ки мо онро пешкаши шумо хоҳем кард. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.